گوش کتاغا میخواد نمیتونی همی کورا بود کدا نه اگر واردات صادرات باشه من نمیتونم ایجاد مودا فقط کارمند کمیته انداز یاردم داده میتونه تمام نه کی این کاری 2 минута ما در این کارخونه را میتیم و او همه انفرماسیون کارخونه را میبرن میتن ادونیسا که قانون وایرون داره یکم بار نیست یکم بار نیست дай همون وقتو یا چی گنات میکردی نشد همی انداز درآمد خیلی کی بوده یه آدم پیشش بوده استایمو این فروخه این سال با پای راستم خستم چی؟ دیوی پلاسمسی خطی شیف مکتی 50 شیخی سیاه پیشم اومدیانه کی رو باورش میومه رو باورم تاشن نیومده سای خری بدایا این بلوشکی خودآخری سیمن بلوک دیوال واردورا چی دیگو ماش کدی قسم بخکو صغیری تنیت میگه جنشن چاسپیدیگه ایده نوخی мо фарух гап нест барои ёрдамат ҳамун клиент дабад нозад мега кори мара тезтар буд ки ки бовар кадам ин соат уже чанд қишид муйса резондесам медонам чӣ хел аяндоз дромади асосиро буҷо мекунанд сағиро чизе буд набуд не ки ми ёрдамтон метум брат бобоҷон чо ки сағира чӣ соф дига гум шиди рафти ёвонда будӣ чӣ мегӯй чо каду корубори мо шидестай аму ягон чи ҳаст пешравӣ ҳастай ғам шинихи сағирча хит кидим ки дер кидесе не ки чизе айдаст момдесай кидеста аму ҷурои давраи кудикими точно ёрдам метум имрӯз вохирӣ амсинфоя мерен шумо چی؟ не мо дига кору бурдаем шумо артон мерен ини рақамҳои банкатон медонем барои чӣ барое ки вуҷуди бозии хушрӯ хушрӯчиҳои мактаби интихоб мекунанд нухи аҷод буши раҳмат буши ҷоде сирит пури лой гӯш кини якамаро бачако май корое ки дигим тобу кидам ай сипас ҳаёти ма тамоман дигихи мешава ҳама даи ҳаёт меваи дарахти шинондагии худши мехӯра фикр мекунам ма хато намекунам агар бахшиш пурсам хай не ялими таҳмонда гапат 100%. ба фикрам худории шуморо бефоида пешима туғри накард ки ман ғами чандсолама холӣ кунам бахшиш пурсам аз шумо халти чаки чӣ коре ки ман қитита кидам дар зили мактаб ӯ кори туфта буд ман ғам мехӯрам нашуди история ҳар рӯз давраи мактабида ҳар хел гап чап мегзара ки баъд ин коро одамо тамоми ҳаёт ай фикраша азоб мекашанд барои ҳамӯ ман таҳти дил бахшиш мепурсам ва узр мехоҳам ки ҳам вақто девонагӣ кида будам чизе шида буд худ ба худ набуд ман худам дурӯғ нашава мехостам ҳамин корро кида ман кидам ин корро не ки ҳози ганда пушаймон шидам ба фикрам маро мебахшӣ бародарам рости гап ман хеле гапора набудам интизор о медонам ма ганда хирсандам хай агне бугӯ ки ҷоизаи оскар дода мешава ба 5 sound зепер нафаҳмидам халти чака я чӣ беақли да ту беақлтар шуда чӣ мау солои гузашта турам соуни сия айду хуб нести медиде нафти хунуктони читирӣ шиден ма бахшиш пурсам барои корое ки дигим сағиро ма криминалами якумуш диюмуш май афти хунуктон тозиро безорум агар ма имконият медоштам я бор не ду бор не 3 бори дига тарафур методам зили мактабда и приколи девонаш меши тайёри табӣ ҳозир пушаймон мешаги дан тавикай о не барои чӣ барои ки ҳозир футболат мекуна бихе брадака ором шо бихе футболашка хит куна о хунбухист